ассалом духтарако, бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳамаш мода имрӯз навори пижамои фасон нишон метим. Нигоҳ кунед двойкаи хушрӯ пинюар, баъд борои арзон омадагиай беҳад буракои хушрӯ двойкачаи фасон. Марҳамат касседа дар кӯрай биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза мешавад. 4 қатор рақамашон ҳаст. Ина ласина брукои фасон доранд. Бинен борчихе бисёр омадагиая маечко омадагиян майка шортикои кӯдакона омадагиян ҳар хела пижамау пинюару костюмчику хулас беҳадам бор зиёд омадагиай. ҳозир якта ба якта ҳамаша нархош катимаш мода мефаҳмонам. Касседа дар кӯрай нависен. Агар омада натунен духтараку доставкатон мекунанд. Омаданӣ бошен, пас биёен аз наздик бинен, бовари дору маҳқултон мешава. Паплинакои сабукак духтарако нигоҳ кунен двойкачаян беҳад фасонакаи разрез дорак аҷоиб хушрӯ паплинакои беҳтарин дидена духтаро брукоша чихе хушрӯ духтагак шуд кушоти фасонаи размеро ҳаста ямаш ҳоҷ ма глошаш мода нишон метам духтарако двойкаи паплин 45 сомонай оптои бо арзон мешада марҳамат бо арзон мешава касседа дар корай нигоҳ кунен гулча майда шаста ира бинен ва қаглои хушрӯ омадагиай ҳамаи ҳамино 45 сомон духтара успед кунен тамом нашида биёен мана нигоҳ кунен да интихоб чихе зиёдай паплинакош ҳамаш паплинои хушрӯ ира бинен ва иглора бинен духтаро қаглош хушрӯ аз ибо чанд асветка доштай пад бренд марҳамат нархошон 45 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза 4 қатор рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунен то 60 размер дорада то 60 размер ҳастай марҳамат духтаро барои хона халат мепурсед марҳамат халатои домашни ёфтам сабукаки хушрӯ пахтагиян инош боша маечния на инош маечния нигоҳ кунен брукошон кати аи модел боша пахтагӣ нигоҳ кунен и бе брукай тамошобино то 62 размер ҳастай длинаш дарозаки хушрӯ айна дарозиш аҷоиб фасонак 85 сомон марҳамат духтаро бинен гилаш чихе хушрӯчай ана инош бошад нигоҳ кунен маечниё ино ваяй брукошон кати ина сангчадоруш ҳастай баъд модели гипюрдоруш аст на беҳад моделакои фасон размерои ино то 62 аяям ишам размерош ҳастай нархшон то 60 ҳастай нархшон бошад 100 сомон марҳамат халат дар кӯрайтона мисол брукдоруш бебрукуш ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ё ки дархост кунен доставкатон кунанд духтаро ира бинен чихе хушрӯчаян духчам фасоншам материалшам нарх ино 100 сомон инаш 85 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза 4 қатор рақамош ҳаст бинависен страничкашонам отметид мекунам бидроен ҳатман подписатся кунен бовар кунен анам хеле нархҳои ягон ҷода нестай нигоҳ кунен да духтарако беҳад фасонакан брукушкати футболкаои хушрӯ пижамаяй пижамаои тобистона и рангоша бинен и глоша бинен охи чихе хушрӯай размероку ҳамаш ҳастай нарх боша сабукаканира бинен нарх боша медонен чанд сомонай 45 сомон марҳамат касе барои савдо мегира бо барои савдои ягон сум арзон мешада марҳамат 45 сомон духтаро беҳтарин вариант барои хона бароями ҳозир ҳамхе хушрӯ сабукак мулоимакай ки шута мепӯшен бозори Корвон тарафи Тилло бозор даян духтаро брукша бинен чихе хушрӯ духтагиай бо тарафи Тилло бозор байни 9-у 10 дарвоза даян 4 қатор марҳамат биёен духтаро анамихе новинкаи фасон бо аз ҳар яктаи и чандтаи расветка дорада мана и қисма бинен унам ваёя на унам кинҷдан ҳамуноя ина нигоҳ кунен ина кабута бинен чихе хушрӯай ина розвиш кабутуш диден аҷоибот ҳамаи ҳамино нархошон 45 сомон қадар тройкои арзонтон ёфтам духтаро ина барои савдо мегирен барои хутон мегирен беҳтарин вариантай нигоҳ кунен тройкаи брук доранд шортик доранд баданам хел футболка доранд нархшон боша медонен чанд сомонай 50 сомон бовар мекунен инаи моделша нигоҳ кунен анам хел вай омадагиай диден остинакаш анам хел украшения дора хулоса 50 сомон иш дига хела иш дига хела иш дига хел хулос ҳамаш ҳар хела моделай нархи дастрас аз ҳар як модел бо расветка аста аз ҳар як моделш бо
расветка ҳастай. Материалаш маечный, тун, как инам хеле сабу, как тобистонаи бовар мекунед. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор. Марҳамат, биёед тамошобино тарафи Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза 4-ум қатор. Иҷа хеле пижамаҳои фасонам бисёр ай бо нархҳои дастрас омаден духтаро бо мебинен. Омада наметонен нависен шуно доставкатон кунанд. Ина духтаро двойкои мехостагитон бо омад нигоҳ кунен чанд модели фасонаш ҳам қахшучаянира бинен. Ози модели дигаршам нишонтон метим медонен чанд сомонай. Акция рафтестай 40 сомон. Марҳамат ина касада дар корай 40 сомони омада харидорӣ кунен. Беҳад интихоб зиёдай бо аз ҳар якта инами поёмбудагико расветка ҳастай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза. Марҳамат биёен 4-ум қатор. Иношам خلیانه اینا یایم اینا مینارخان ایقا خوشوچند و ایره بینن دختراکو ارزان 40 سومون دستافکا دوران همی مایکا شورتیکا بسیار پرسیدن دختراکو مرحمت بوری نوینکا اومده مایچکا و شورتیکا هم خوشروای از 1 ساله تا 7-8 ساله را размер هستای بهترین واریانت هم ماتریالش فسونه باور کنن عجایبات از ما شورتیکا کشکاتینشونتون میتونم هم دختروناش هستای هم پسروناش اینا ها نگاه کنن هم پسروناش خلاص اینا شورتیکا کوشکاتی بهت خوشرو اینا دخترانوش ببینن ایشم فسونک نرخشون میدونن چندسم 20 سومون دخترو هم خوشرو بهترین نرخ مرحمت کس در کارای اوسپید کنن اینا برای سجیک پوشک برای مثال شب خوراوی بهترین واریانت نرخ دسترس 20 سومون همگی بازار کروان طرف Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза 4-ум қатор страничкашон отметить мекунам бидроен бо катихачон ҳамсу бачавен мана шортика кошадин чихалиай 20 сомон ана кадахтарако нигоҳ кунем пинюарои новинка омадагиай аҷоиб моделакои фасон аз ҳар якташ бо расветка ҳастай марҳамат ина каседа дар корай нархошон медонен чанд сомон 45 сомон ира бинен тигровкаша бинен чихеле 45 сомон духтарако барои савдо мегирен барои хитон мегирен марҳамат беҳтарин иқтаи савдояй бо нархи дастрас анамхе пижамаву пинюар барои шумо пешниҳод кардагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор بیاین دخترها طرف Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза 4-ум қатор манай тигракшам аҷоибот хушрӯй бо нигоҳ кунен аз и парашам хе занҷирак омадагиай хулоса нарх 45 сомон аксияи пинюара касеки интизор буд марҳамат анамхе пинюарои фасон медонен духтаро 45 сомон шудагиай нигоҳ кунен бо аз ҳар яктаи ҳамику медонен чандтаи расветка ҳастай 45 сомон кадомша мегирен ина 45 сомон ишам хулос ҳама намудуш 45 сомон фақат анаи двойкаш нигоҳ кунен халатик дора ҳами 65 сомон дига ҳамаш 45 сомони духтаро барои савдо мегирен ина марҳамат барои хитон мегирен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен пижама و пинюарои фасон бисёр доранд бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза мешава 4-ум қатор мана биёен бинен духтарако харидорӣ кунен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд пинюарора бинен духтарако пинюарои лас мепурсен марҳамат Виктория Секрет хушругиша бинен духтаро қаҷоибакае инаи тройкаяй 85 сомонай сетачи дора 85 сомон чанд расветка ҳастай духтаро аз ҳамаи рангош аст марҳамат нависен расмоша мепартоя интихоб кунен доставкатон мекунанд ана ин намудуш бошад четвёркай 4-та дорад аз инам ҳамаи цветош ҳастай медонен 90 сомонай мана ин маичниёям 4-та дора 90 сомонай расветкош ҳастай марҳамат биненда 4-та чи дора шортик доран сарочки доран халат доран брук доран диден аҷоибот и боша халат дора сетагаш сарочки дора бад брук дора хулас беҳтарин вариант 85 сомон 90 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-ум, 10-ум дарвоза 4-ум қатор биёен аз наздик бинен боваридору маҳқултон мешава